салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. имрӯз як хабаре дорем ки аз раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия Вадам Кажинов дар мусоҳиба бо телевизиони Мир гуфт, ки аз 1 июл муҳоҷирони меҳнатӣ ҳангоми дархости патент бояд кадом тағйиротҳоро дар назар бигиранд. ӯ ёдрас шуд, ки 8 апрел раиси ҷумҳурии Русия Владимир Путин фармонеро ба имзо расонид, ки мувофиқи он муҳоҷирони меҳнатӣ аз 15 март то 15 июн имтиёзҳои калон ба даст оварданд, яъне муҳоҷирон аз супурдани андози патент ва худро ба қайд гузоштан озод шуданд. мақомоти Русия тамоми чораҷӯҳиҳои андешиданд, ки то дар давраи мушкили карантин ба муҳоҷирон кӯмак расонанд, таъкид кард Кажинов. мо ёдрас мешавем, ки Русия аз 27 март чун даҳҳо кишвари дигар марзҳояшонро баста ва парвозҳои баландмилалӣ лағв шуда буданд, яъне маҳкам шуда буданд. 15 июн муҳлати амалии фармони мазкур то 15 сентябр тамдид гардид. аз 15 март то 15 сентябр. ягона маҳдудият дар он аст, ки касе ки кор мекунад ва даромад дорад, бояд андози патентро супорад. нафароне, ки аз кор маҳрум шуданд, метавонанд бидуни, яъне бе нигаронӣ аз ҷарима ва депортатсия дар ҳудуди Русия бимонанд, гуфт президенти Федератсия. ҳамчунин афзуд, ки ба муҳоҷирон иҷозат дода мешавад, ки бидуни убури сарҳад патент ба даст оранд, зеро марзҳо баста шудагӣ. бе граница нарафта метавонед дар ҳамин ҷо, дар любой ҷои ҳамин Россия метавонед патентонро далше баред ё регистратсия фарқ надорад. агар дар ин муддати зикргардида муҳлати патенти муҳоҷир ба анҷом расад, яъне тамом шавад, ӯ бе убури сарҳад метавонад навашро ба даст орад, таъкид кард Кажинов. раиси муҳоҷирон афзуд, ки Русия ба ворид шудани муҳоҷирон ба кишвар маҳдудияте ҷорӣ накардааст. замоне ки карантин ба анҷом мерасад, хоҳишмандон метавонанд ба Русия сафар кунанд. инам як хабари хуш, дӯстони азиз. шумо чӣ фаҳмида будед аз ҳамин видео? чӣ фаҳмидед? ҳатман нависед дар комментария, ки бачаҳое ҳастанд, ки хеле мегӯянд мо патента чикор кунем, мо регистратсия чикор кунем, вале дар ин ҷо ҳамаш гуфта шудам. Дар комментария ҳатман нависед.